ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби наҳзати исломӣ то имрӯз таҳти ҳидояту роҳнамоӣ ва маблағгузории баъзе гурӯҳу кишварҳои манфиатдор барои зидди манофеи миллӣ ва давлати тоҷикистон фаъолияти тахрибкоронаю душманонаеро пеш мебарад. ташкилоти террористии экстремистӣ собиқ ҳизби наҳзати исломӣ роҳҳои нави маблағгузории фаъолияти террористиро ташкил карданд, то ки ошкору пешгирӣ кардани онҳо барои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ мушкил гардад. онҳо бо маблағи ҷудошуда молу маводи бозоргир ва масолиҳи серхаридори сохтмониро аз кишварҳои сеюм харидорӣ намуда ба Тоҷикистон ворид месозанд. фоидаи тиҷорати мазкур барои дастгирии фаъолияти террористӣ, кӯмакрасонӣ ба хешу табор ва аъзоёни ҷинояткори маҳкумшудаи ташкилоти террористии экстремистӣ собиқ ҳизби наҳзати исломӣ равона мегардад. аз таҳқиқи масъала ва нишондоди ашхосе ба ин амалиёти молиявӣ ҷалб шуда бармеояд ки ҳадафи асосии ташкилоти террористӣ ва пуштибонони хориҷии он нигоҳ доштани мафкура ва ғояҳои ҳаракати ифротӣ аз ҳисоби пайравони боқимондаи ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби наҳзати исломӣ дар дохили ҷумҳурӣ мебошад.